Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ҳозир дар видеои имрӯза тамошо мекунем ҳолатеро ки чӣ гуна бачаи тоҷика духтари рус фреб мекуна, ба шайтонию чӣ сумуш мегзарона бача ва баъдан бо дарди сари худаш мешава мега ман тағам дар полисейский кор мекуна, тра суд мекунанд. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать. Шантаж мекунанд. Ва чӣ хел кор кунем ки аи ҳолатда бубуроем ё ки дар ин ҳолат гирифтор нашем. Ҳамаш дар видео. пеш аи масъалада гап задан бародаро, мехоҳам масъалаи конкурса ки бисёриҳо мепурсанд бародаро, ҳамун ватсапе ки билет гирифтен ҳамунҷа нависен, касе чизи нофаҳмое ҳаматонда ҷавоб мегардонем, беташвиш бошен, ҳамаш 100%. Ва баъди мехоҳам як чиза ман ба шумо бугум ки бале бародаро бидан ҳозир уже кам шидагия пеш вақт, яъне ки пешаи пандемия ва дигар чизо, компаниҳое ки бор мебурдан, бор меовардан ва буд ҳолатое ки як хел блогер видео мекард, бори одамо гум мешиду, баъд мегуфтанд ки хай мо намефаҳмидем ин чӣ хел компания, чӣ хел чизае. Ҳамин хел ба наздики ма да як бародар муроҷиат кард барои реклама кардан. Ман гуфтам та мисол ки ҷо медонӣ, гуфт ки подписчик ты мисол тамошот мекунӣ. Ман гуфтам маро тамошо кунӣ, агар ты медонӣ ки ман чӣ хел чизе ки агар ман бовар надошта бошам, ман оро реклама намекунам. Тамошо кунем бародаро, ман чӣ кор кардам барое ки уверен бошам ки ҳамин компания боваринокае. Ман наздиком бисёрш дар Россия, Москва зиндагӣ мекунанд. Ёфтам одам, гуфтам иҷдад ки бор дошта бошанд, агар борошона мегирӣ миёрӣ, мо мебинем. Ва марҳамат бародаро, шумо дар рӯи экран тамошо кунед ки чӣ хел борора споридан. Ина бачаҳо бора худшон меоянд ба мошини худшон, ай дари хонаҳотон, ай дуруни хонаҳотон мегиранд, бор мекунанд. бо дигар читон кунанд? Зантон мутанд, кастун фруктон мутанд. Бародаро дар хизмати мардумем. Зинда боше, зинда. Бо фақат занг бизане, бо меем мо мебарем боротон. Бори тағара гирифтем, тағара дуо метем ва мо мерим ба манзил мо. Албатта дуо. Бе дуо намешавад. Хайрияти сафари бехатар, худо нигаҳбон, ҳазрати Муҳаммад роҳбар. Омин ё раббул оламин. Ҳазор раҳмат аға. Ва борора бо аз Тоҷикистон мо қабул кардем. Салом алейкум акай давлат созин нағзани тинҷи саломати хубай. Борои Сим Шарипов гирифтем акай Муҳаммада. Борои омадан соқ саломат расидан ҳамаша гирифтем. Так что агар бародаро ягон одами боша ки бор овардани боша ай Россия, ай Москва, ман метавонам ки нами компанияро ба боварӣ да шумо тавсия битум барои он хотире ки ман худам убедитсия кардам дар ин кор, яъне ки борое ки дар экран десен борои май бародаро. Ай Москва боруш кардан дар Тоҷикистон омад расид, байна ма тавсия додистам шумо да, яъне ки агар ин кор намешид ма тавсия намедодум. Ва любой компания ҳатто вақтои пешта ма грузоперевоз кардам, агар чира таксиҳои границарам реклама мекардам, ҳамун таксиҳоеро мекардам ки одамои ма худшон ба ҳамо мерафтанд меомаданд. Так что мақсад бародаро беташвиш метавонен истифода барен. Проверкара гузаштагиай. Ва барои одамое ки мехоҳанд дар бурди ҷангувару бозингаро сум кор кунанд, шумо ҳам ин кора карда метавонед. Ба ссилкаи дар комментария закрепичда бигзарен, регистратсия кунед ва промокода бародаро бисёриҳо истифода бурданша мепурсанд. Бародаро промокоди хел кор мекунад ки дар вақти поли регистратсия кардани шумо дар депозити аввалтон баробари суми мондагитон шуморо бонус метаҳанд, яъне ки то 6500 рубл максимална, мисол 1000 рубл монди, 1000 рубл бонус метаҳад. агар 6500 рубл монди, 6500 рубл бонус метаҳад. Мисол ту метавонӣ бонуса бодалшимони бозӣ кунӣ. Ва дар бораи оне ки дар пеш боёи ки ай ҷангои ки шумо метавонед хабара аз канали SM Sport бифаҳмед. Канали SM Sport дар паскаска аст ссилкаш. яъне ки бародаро, ман да як бародар алоқа баромад дар Instagram ва гуфт ки мара як духтари рус як машиница фреб карда. Ҳамира мисол дига бо бародарода гап зан ки мисол ҳамин корда дигаро нағалтанд. Яъне ки мо тамошо мекунем бародаро як чанд ҳолатча ҳозир бисёриҳо мегӯянд хай фреб карда. Баъд чӣ гап не, мара зато умниём фреб намекунад. Не ки бародаро дар инҷа бояд падхода донистанд дар кора ки чӣ намуд роҳ хати духтаро фреб мекунанд, чӣ намуд шантажироват мекунанд. ҳозир шумо дар ин видео тамошо мекунед духтареро ки ин бачаро худша бечорак мегира, ин бачаро мега сумушрӯй мекуна. ин бача баъдан вақте ки бача дама нависондак ма гуфт чӣ корш кунам, ма гуфтам пичи далши ответиш натедил, далши хатиш гап назан, ма дар ин бора видео мекунам, ма суратҳои ҳам ҳаст, суратҳои духтарам. Вақте ки далши ответиш наметавон мегира, блокш мекуна, ба сайти дига зангш мезана, шантажироватш мекуна ки мара тағам дар ким кадом чӣ кор мекунад, яъне ки ин намуд кора барои чӣ мекунад ва чӣ хел ҳамин кор мешава ва чӣ хел кор кунӣ ки дар ин ҳолат нағалтӣ ва оё ҳамин духтар дар ҳамин ҳолат
прав меброяд ё ин ки не, ҳамаша дар видео зи мефаҳмед. Шиносоиш хай шиносои классический бардоро ҳамаш як хеле чӣ хеле ҳами фанд фреб қати ягон суханои ширин қати ягон гапи мулоим қати просто манипулятсия ай тарафи духтаро ва баъдан оста сар мешавад ва дар якам нигоҳ кунем ки уже мефаҳма ки мисол бачаи мусулмонай чӣ мега ман дини ислома қабул кардастам мега мада 500 рубл парто барои пешуд омадан, яъне ки шумо тасаввур кунед ки резка чувство вақати кор мекунад. Ман дини ислома қабул кардастам, типаи бача фикр мекунад ки хай ман сабаб мешавам ки савоб мегирам ки я одам дини ислома қабул мекунад, сабаби пул рӯй кардани ман, сабаби кори ман мисол ин мешавад, чист ҳамихе сараш ҳамихе чӣ то мехӯрад, пул мада рӯй ки барои он хотире ки пешуд биём. Хай фикр мекунад ки пул рӯй ки гуфтаистай хай барои омадан мумкин дар сари то бихӯрад ки миямайра никоҳ мекунам мегирам, намедонам дар сари чӣ то мехӯрад, и духтар надейтса мекунад ира ғалтонданда ва баъдан и бача мега ки не иам умни мега не дар коршо ман худам пешуд мерам барои омадани ти мисол ман рапли рӯй намекунам 500 рубл. Дальше нигоҳ кунем уже следующий хода чӣ кор мекунад. Хорошо мега 160 рубл ман дар рӯи ки хотяби ман хот-дог бихарам. Типа уже ишам бо кор мекунад чувство да задиват кардана. Ки типа ты фикр ки чӣ то одаме ки одам гишнай рӯиш намекуни ки бихӯрада типа надорам одам. Ва номрои карташа рӯй мекунад барои боварӣ кардан сурати паспортча рӯй мекунад. Оз бародаро дар бораи сурати паспорт барои оне ки чӣ намуд паспорт доказатели истова ё ин ки ана чӣ меган залог ҳисобида намешавад, дар ин бора гап мезанем бо. Яъне ки бисёри одам вақте ки сурати паспорт ягон кас рӯйшон мекунад дилшон пур мешавад. Хатои калонаи бародароӣ бадори гап мезанем чӣ ба. Вай бача менависа ки видеовизов хати-хатиш гап задам дар паспорташ сурати хитчай. Дар бораи паспорт толи отдельный гап мезанем. Гап дар сари сум намерава ки яъне 163 рублш мепартоя обшик, ну короче барои ходогуш гирифтанам. Баъд короче гапҳошон бо далчи чӣ хеле мерава ки бо далчи сум мега чӣ хеле мешава ки в общем гапҳошон чағ мешава. Ту мара ваъда кардӣ, рӯй накардӣ. Мард сухани хича меқапад, дар гапи худаш меистад. Ту не. Диди ту даже ай ман отписаться кардӣ бача мега. Барое ки ту короче ям хеле хондаистин хитон бародаро барое ки хаяне ки мега ту дурӯгӯӣ. Диди бача мега ман туда всё равно ози сум рӯй кунам, баъд диди ту мара мегири чорни списка мекунӣ. И духтара нигоҳ кунем уже чувство вақати бозӣ мекунад бародаро. Я тебе Аллахом клянусь мега, ба худо қасам мехӯрам мега, уже нигоҳ кун медона ку бача мисол мусулмонай сразу именно ҳами приём қати кор мекунад. Яъне ки байнда хеле ҷавобшон надай, бача мега диди ту барои ман қати суми, а так ҷавоб наметӣ. Далши уже гапҳошон туғри намегира. ҷавоб намету мега ту дурӯғгӯӣ, уже дашномаро бинем бародаро чӣ хел рафтаиста, барое ки уже чизе ки дар кора нагирифт, яъне ки сум, чтоб тебе Аллах наказал. Гапа бинед. И бача мега духтари мусулмон ихи гап намезанад. И мега мусулмоно дурӯғам намеган. Суханои хичонда местанд. А ту боши мусулмон нести мега. Духтара нигоҳ кунед чӣ хел задиват кардаиста, уже чувство вақати кор кардаиста ки чтоб одама давид кардаиста. Ҳамаи гапҳоро бинем барои чӣ? Лиш ба кароши тума да сум парто, значит ту одами хубӣ, ҳама тарафа значит 100%. Яъне ки ҳама ҷонканӣ барои сумай. И манипулясияи бародаро одама чувстваш да бозӣ мекунанд, штобе ки ҳам одам хича чӣ хел бугум достоинствои хича бой натаву сума бигзарона. А на самом деле достоинствои хича одам да ҳамон ҳолати бой мета ки гапҳои ҳаме қати бирава. Манипулясияи ҳаме қати падатса кунад. Духта угрожаткина сар мекунад, мега ки ман рӯи паспортат миёвум. И гуфтае ки карта ба номи ман нест. Паспорти ман не, типа дубликата гуфтаи духтари худаш. Дар асл бародаро паспорто чӣ ба доказательства ҳисобида намешава ва чӣ ба паспорта залог гуфтани намешава барои чӣ хотире ки бародаро обычни сурати паспорте ки интернет скачат мекунанд, одамо мегиранд рӯӣ мекунанд. Не ки дар ин ҳолат ира ба видеовизов занг зада дидае ки реална хича. Чӣ қинай амиҷа ки дар болои ҳамаи паспорт сурати хита бигирӣ фотошоп кунӣ мунӣ. Чӣ қини дора? Ягон чӣ қини надора бародаро. Ягон чӣ надора. Обычный паспорт сурати хита мегири дар болош фотошоп мекунӣ, мемонӣ мешава сурати хита дар чӣ. Ягон чӣ нест ва дар ягон ҷо ҳам паспорт ё ки залог ё ки ягон чӣ ҳисобида намешава. И гап дар пишти паспорт нависондагие ки паспорт и документи нест ки ҳамчун залог ё ки ягон чизи дига истифода бариша. ва дар охир бародар агар ҳозирам желаюши ба Европа рафтан боша,
ҳозирам шанс ҳаста, яъне ки рӯйхати вакансия, яъне ки ҷойҳои кори холиро шумо дар болои экранатон дидестен. Аз Европа ҳам хеле дархост шудагие ки ҷойҳои кори холӣ ҳаста. И то 5-6 ба фикрам бародаро и вечна неста, и шанса шумо метавонед ки ҳайдаст битен. Ба ҳамин хотир агар одамое ки бошанд желани рафтанда ба Европа, одамо метавонанд ки бираванд. Чӣ гуна одамое ки дар Қазоқистон, дар Россия ҳастанд, забона донистанаш у қадар муҳими сахт ҳам неста, барое ки имена дар ҳамун ҷои коре ки шуморо файрод мекунанд. Хай бидонед барои худтон бо плюсай дар любой ҷо забон донистан буда, барои худтон бо плюсай, но категорически важни бад неста барои имена ҳами кор. Ва ҳамада муҳимша мехоҳам қайд кунам бародаро ки ҳамин процесси кории шумо дар документатсия, дар барои рафтанаш ҳама чиз дар маблағ сарф мешавад ку. ҳамин маблаға бародаро шумо 50% метен, 50% ҳамун ширкате ки шуморо файрод кардааст, ӯ мета барое ки шумо дар рафтан осон шавад. Ва баъдан вақте ки мерен дар уҷа ҷои кора мебинен, кор мекунен, устроиться мешин дар кор, хушрӯ ҳамаш, ай ойликтон баъд боқимондаша метен. номерои WhatsApp ки дар боло экран дестен бародаро подробна ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд, бинависен, шанс ай даст натен. ҳама дар хай бародаро худтона эҳтиёт кунен, ҳар фреби ҳар одамда назанен, асобина духтароқати бародаро шор бошен. Як макри зани лоша садҳо хараббор бошад. 100 макр кунад шайтон, шогирди занак бошад.